ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, касоне ки мехоҳанд дар ширкати беҳтарин ширкати атоми кор кунанд, рақамҳои мо дар рӯи экран аст. лично командаи худумда биёен аъзо шавен. Харид маҷбурӣ нест, сразу харид намекунед. Регистратсия шавен, кора омӯзен, баъд метавонед харид кунед. хариди саростима нест ки ҳамин моҳ регистратсия шуди сразу бояд харид кунӣ. хушру кора омӯхте, мо духтарако қати ҳама кора шумода бепул бе ҳичи меомӯзонем. дар 6 моҳ шумо метавонед як бор фақат харид кунед. балотон дар ин ширкат намесӯза, аз ваня намеғалте, беҳтарин корай ва ҳама маҳсулоти ин ширкат аълосифатай, премиум класс. худтон аллакай уже бояд бидонед ки чӣ намуд маҳсулота премиум класс мегам. доруҳои хемохим ҳамаш таъсирбахшанд. метавонем просто дору заказ кунем, кадомеда дарар корай барои витамино ҳастай дар инҷа, ҳастай барои безурётӣ, ҳастай барои касалиҳои мардона. умуман ҳама доруҳош босифатанд. отзывоша бидроед бихонед. метавонем просто дору заказ кунем, метавонем қати мо ҳамкорӣ кунем. рақамҳои мо дар рӯи экрана, кора ҳамаша хушрӯ меомӯзонем. ба наздикӣ ма оили кора нишонтон метам. ҳозирашна метавонед тамос бироед ва қати мо дар командаи мо ҳамкорӣ кунем. Салом, подписчиков! Ирӯз у нас в гостях Дилафрӯз. Тамошобино, мо саҳар қати офиси коримон омадем. бовар мекунем ман дина рафтам ай ҳамҷа. соат чанд буд ҳамҷа рафтам? ҷои симкартаст. хай се рафтум, хо рафтум. саҳар мехазам соат 6. баъд ман бефарагим биромад. ҳозир ҷои кор омадем. коро наз рафтестай дӯсто. полкаҳо пур шудестиян. яъне ки ин полкае ки уже одамо заказ кардагиян. яъне ки уже шарти шароити корхонаи мо қати розиян. бора харидян дад доранд. ана ин бора ҳозир данғара мераванд. ана таксисти шиносмон чанд рӯз набуд, ҳамин рӯз пайдо шид. ва тамошобино хайҷа бо одамое ки зиёдтӣ овардагиян. ва дӯстони азиз, медонед чӣ? дӯстони азизе ки нав биромада қати мо барои кор пурсидане ва баъзе одамо мегӯянд апай хусусият охо ҳамин чизо дар кормон арзона, чӣ ба мо иқа қимат харем? дӯсто, ин маркетингай. шумо ира қимат мехаре, як бор қимат мехаре, ба ҳамин боҳона шумо гӯё ки аъзо шиде дар ҳамин ширкат. нигоҳ кунед, як хел ширкатода просто сумкаи чимчира бояд 2000 бихарӣ, маҷбурӣ ки регистратсия кунӣ. модам мисол ҳисоб куне ки просто пули регистратсия не ки ба ивазаш ҳамин чизи ночиза мегирӣ. ана вақте ки шумо гирифте ҳамира, ду одам оварде 303 сими шумо бармегарда. яъне ки ҳамин сабил монда шумо да 100 чанд сум меғалта? 195 сум. хайна 200 сум меғалта. ҳамин тифал шумо да 200 сум меғалта. вақте ки ду кас омад. вақте ки ду каси шумо одам овард, шумо да айҷа бо наиҷа падарка метиянтон. уже ҳисоб куне ки 150 сумтон дар ширкат монд. вақте ки у ду каси таи одам овард, шумо духӣ мегирен. ҳисоб куне ки тамом. шумо ягон чи зарар надаге. не ки зинаи 4, 5, 6, 7 шидед, аллакай шумо плюс дар кор кардестем, плюс дар рафтестем. фаҳмидед? ҳама хелай. мо метонем шуморо дурӯға бигем ки ягон фирмаи дигара чиз шамонем, ина ира мисол. ина ира монемо бигем ки мо шумо да фени салон и ай дига ҷоя и зурай и качса шумо просто намефаҳме. ира мо шумо да 499 сум мефурӯшем. и худаш 700 сум айне ки мо 499 сум мефурӯшем. шумо соҳиби чимчи мешем. мо метонем шумо да дурӯғ гӯем. не ки не мо шуморо рост шумо мегем. и арзишиш 60 сум ай мегем. мо ҳамин фен 60 сум ай мегем. то ҳамира 499 сум мехарӣ, дар ҳамин корхона фоида меёрӣ. ай пушти ту як кас ҳаҷ мерава, як кас мошин мегира. яъне ки навбат бо дигар кас ҳамира мехарад, ту мерай. ҳама хай одамо боло рафтан мегиранд. фаҳмиде? барои ҳамин мо наметонем шуморо дурӯғ бигем ки не и чиз зура ите ҳамаш чизи корвонай. просто ҳамин корхонаро кушода барои пеш бурданаш мо ҳозир маҷбур шудем чизи корвон мондем. яке рӯз мо ният дорем ояндада маҳсулоти худмона бирорем, чиста тозонски, ки шумо ба уже дар роҳ надорем, маҷбуре. хеле киҳо санги Кинквестнет, намедонам продуксияи Faberlic ё Avon, баъд уҷо маҷбур меше ки ҳамун чиз моро бихаре. у собунай, собуни тозонай, сачоқи тозонай, ман намедонам.
орд бирёни қоқшудаги пакет кардаги тозона шумо маҷбур мешем бихарӣ. ҳозиража мо ҳамхали қати сар кардем, лекин ният ҳаст ки продуксияи худмона бироем. Касе кор мефораша инамҷа рақамо мондагия бинависем, мо шуморо хушрӯ мефаҳмонем. Бо ма видео кардагием, метавонед рои презентатсияи ҳамаи чира гӯш кунед. Дар онҷо ҳамаш як ба як гуфтагия. Масалан барои чӣ ман ҳозир гуфтаистам, ман намехоҳам ки ранги дига ширкатҳо вақте ки қадам мемонӣ бигӯянд ки ана меҳамаха зура ира мехарӣ, тамом дига ҳеҷ харид намекунӣ. Ту уже буромади ши регистратсия кардӣ, тамом ту уже соҳиби хонаи. Мегӯям та не ки дуюм зина мегзарӣ, бояд ту бо ин ирам хари ки соҳиби хона шавӣ. Вай ҳамахе бидая карочи хай майли гур мегӯ ишам мехарӣ, не ту иям бояд бихарӣ, да 3 пакетай, да ту бояд баъди 3 моҳ бо вая харӣ, хай ушам мехарӣ. Ту бояд документ кунӣ ки ба соҳиби хона шавӣ. Хай набоши гражданин гражданин нести документ мекунӣ, ту бояд гражданин бошӣ, ба мо хона рада ту метӣ. Барои ҳамин кашу каша накарда, бисёр накарда, ман як бор шумода як чизе арзона қимат мефурӯшум, тамом дига хариди фурӯш дар ин ширкат нест. Тамом ҳамин як бор қатъи хариди фурӯш дар мобайни мо тамом мешавад. Тамом ман метавонам дурӯғ бугумтон туда-суда, не як бор чизи арзона қимат мехаред. Не ки сеюм зинада биромадаи бидонем ки шумо нол шидагие, мисол ба маънае ки расходтон уже биромадагие, фоида дарафтестем. Так шунанам ха дӯстони азиз, тамошобино чӣ ба ҳамкорои мо ё ҳамкорои мо ҳисоб мешаванд, дасти холи намебиёнд. Хеле примета тона партои амчи тона примета не чӣ мегӯянд шон клика ба урус мекард. Хай короче кликтон ва партои чика пахтон да оқадар пул харид мекунем бо падарка. Уну муҷа пури шоколад поколата бо захира дорад ак ҷои зана. Короче накнен, тари накнен. Тамошобинон корбори корхонара кардем. Рӯзи шанбе ай. Рӯзи шанбе рӯзи кори ай да офиси мо. Ҳар рӯзи кори ай соат 10 то 3 ай. Ана ҳозир мо тарафи Ашан рафтестем. ҳамха гарм. Я ма куртка пӯшидагӣ одамо. Ман барои чӣ куртка пӯшидам? Ман уже наметавонам куртка макашам, барои ки майкам калта ҳай футболкам. Ана так ҳаво гарм. Ман ба фикрам бояд бихарам я сразу 2 паплин хушрӯ чап будузонам ва тайёрӣ ба паплин пӯшӣ. Ҷавонон, чӣ ҷавонон? Чайхона штули? Анам хе касоне ки дар Москва ҳастен, боду ҳавои моро бинен, дар шумо барфай давон чӣ хушрӯ ҳаво. Чикои азиз, тамошобинои азиз, ами чойоч хелеан риска бакал чиркин мешавам. Ирӯз мо ҳамха саросима будем, серкор будем, вай кардем хушбахтӣ, навигарӣ ва хушбахтӣ дар райони мо, дар Галбатай Сити, поёни корвон, точне гравзавод, дачаҳои силикатчик. Ами тифал гуфтесам ченем термос овоз меброра. Овоз шабе. Короче ирӯз мо дар ов гузарондан, наконец-то мо ов дорем, беминнат ов меорем хонамон. Ҳозир главный амуҷоша ҳуй кардан, фақат шлангоро гузарондан дар кор, лекин аллакай мо мисол тош таги дармон шланг омад, ова пир кардем. Либосшӯи айрӯи миллион, мисол стирка рафтестай, стиралка чихе бе ови серепурӣ наметавона либос шушта. Анаку ирӯз ролтон хӯрдем ва дафони ҳамин ролтон ирӯзи мо ҳам ба охир расид. Дӯстони азиз, баҳор шуда, дар ҳавлӣ ҳамхе саҳар мехезӣ овози чимчиқон. Ман нағз мебинам ҳавлира, оли саҳар видео мекунам тона. Шав овози сагоай, саго баромад доранд, рӯз овози чимчиқо беҳад хеле форам ба гӯш мерасам. Серкор шудем охир он вақто, ба ҳамин хотир успети авқот намекунем. Хай гудакон нестанд, ман ки худам тоқа будам. Просто ролтон, просто чой, просто шакар қатъи банкаш. Банкаи шакар. Давно хеле чӣ накарда будам. Ужин банкаш қатъи шакар. Вай наис гӯшонкае ки ай Moscow City оварда будам. Дита
Я чаучам дадам, я чами руи стол да. Ма омадам очам рафт гуфт мерам ки овозои кӯдакот асабома вайрон кард. Кӯдакоч хелеам бирад асабӣ кардиам. Хулоса биби рафт. Ҳамада хай то видеои оянда дӯстони азиз, ма ҳамҷа шидма каролтуна қати чой, шакарчой, қати банкаи салёнӣ майда майда бихӯраму хорам бо пагая як рӯзи нав. Пага шашми мард, рӯзкора ҳаштуми марда. Ҳамада хай.